Снимаю, снимаю. Хорошо. Да ебать, что, сука, с тобой камера? Дядька, завязывай. Конечно, дядька. Зачем он тебе нужен? Завязывай, завязывай. А? Завязывай, завязывай. Они-то здесь при чем, братан, они-то? Отпусти его, ёбаный. Тех накажут, ты же знаешь, как у нас на лагерях. Он здесь ни при чем. Да не трогай ты его, дядька. Давай, давай. Давай, давай. Салому алейкум, бародаро. Дар Якутия ҳодиса шудагиай. Рӯзи 16 март як қирғиз меқапа, як занаки якуткара изнасиловать мекунад. Халқи Якутия ҳозир митинг бардоштагианд против мигрантҳо, узбак, тоҷик, қирғиз, против ҳамиё. Ҳозир дар ҳами Якутия я намеёвӣ ягон мигранта, дар кӯча намегарданд, барое ки ҳама дар азобанд. Ина як тоҷики худмуро қапидианд. Мақсад касе омаданияи тарафотон нахӯрен, оле Аллоҳ нигаҳбонтон, бародаро. Худованд нигаҳбон. Подписаться кунед каналда. Видеои нав иншаалло.